Ассалом дӯстон, ба канали Ҳаёти Ҳақиқӣ хуш омадед. Имрӯза видеои мо дар бораи қисмати охирони фасли севуми бародарон ва хоҳарони ман мебошад. Видеоро то охир тамошо кунед ва лайку подпискаро фаромӯш накунед. Боварӣ дорам ба шумо ҳам маъқул мешавад. дар қисмати охир мебинем ки Умар хоҳарашро дар шакли тасодуф карда дар роҳ мебинад ва ӯро зуд ба бемористон мебарад ва ки сабаби ин ҳодиса шудааст аниқ аст. Сорб ба падараш мегӯяд ва аъзои хонаводааш ки ман бо кӯдакӣ тасодуф кардам ва ин мумкин аст ки хоҳари Умар бошад ва ба падараш мегӯяд ки ба ман кӯмак кунед то ман ба турма наафтам. Ва Умар бошад ба полисон мегӯяд ки кист ин сабаби тасодуф онро ба ман муайян кунед ва ӯро ба ҷазояш расонед. вале дери негузашта шахсе ӯро оташ мезанад. дар даруни он Окиф буд ва Окиф низ зуд худро дар он ҷо раҳо мекунад ва ба хубӣ халос меёбад. ва бо ҳамин дӯстон қисмати охири сеюми фасли бародарон ва хоҳарони ман ба охир мерасад. дӯстон ба канал обуна шавед, лайк подпискаро фаромӯш накунед.